Салом дӯстони азизи ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Барои лайку подписатсам, барои комментҳои хубе ки менависен ҳаматонда раҳмат дӯстони азизам. Аз ҳаматон миннатдорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген дар омада тамошо мекунед. Иҷада барои ужин макарон тайёр кардастам. Дар декча 1 стакан равғана рехтам. Баъд 300 грамм куриная грудка инам хел майда када реза кардам андохтам. Инам хел камтарак бирён мекунам, хеле сурхи бад намекунам, камакак бирён мекунам тамом. Баъд 2 сабзи, 3 картошка, 1 помидор, 1 болгарский перец, 1 чи пиёз. Агар ки пиёзи майдаҳак боша 2 гирем калон боша 1 мешава. Инам хел ҳамаша кубикча реза када андохтам. Бо камакаки дига бирён мекунам. Инам хел зербаки макарон камтар бирён шуд. Баъд 1 қошуқча зира андохтам дарунашда. Намак 1 қошуқ. Хабу намакша мебинем каму зиёдша туғри мекунем. Приправаи роллтон андохтам, кӯдакои ма дӯст медоранд. Приправаи мурғияй бо вишне. Ду литр об рехтам дегда. Ҳами хел ягон ним соат меҷӯша, баъд макаронша меандозем. И декчаи 3 литраяй. Дар дег баъди оба рехтам, баъд ба хотирам омадак 1 қошуқчаи дига паприка андохтам. Баъд дар комментария 1-2 та апаҷонон савол додагӣ буданд ки паприка чия, бисёри хӯрокҳода истифода мекунӣ. Паприка ин болгарский переци майда кадагиай. Болгарский сурхайда хеле орда кадагиан ҳамин паприка мешава. Имрӯз мо дар ҳавои боронии чахмоқакай авқотам мондам рӯи газ дар ҷӯшидаи истаихдам, дар камтарак пирог гирифтам, чой ҷӯша кардам, пеш треза дар шишта тамошо карда беруна хӯрдам. Ҳам қаҳваи хушрӯишда ки боронак, салхинак. Зербаки макарон ҳами хел ним соат ҷӯшидак. Картошкаю чи сабзиякош мулоима ки хушрӯ шуд. Ба 400 грамм макарон андохтам дарунашда. Макарони барилла. Инам хел макарона андохта хушрӯ карда ҳавор кардам. Кришкаша мепӯшем, мемонем газа паст карда. Ҳами хел бо ягон 20 минути дига меҷӯша, тайёр меша. И хӯроки тез тайёрай, ҳами 40 минута тайёр мешава. Инам хел аймобайн 20 минут гузаштак макаронмонам тайёр шуд. Макарони обдураки ба маззаки хушрӯ мешава. Кӯдак хӯрак барои калоноям мешава албатта ки. Тарелкода бардоштам, ужин кардем. Шумоям тайёр кунем барои кӯдакакотон, маъқул мешава шуна.
Анаиҷада буша пирог тайёр кардастам. Барои хамируш мода 200 грамм маргарин дар кураи чӣ намуди ки дошта бошед мешава. 2 тухм, 100 грамм сметана, 3 стакан орд дар курай, разрихлител ванилин. Иҷа маҳози 2 стакан орд гирифтагиум ками кадаги буд, ба 1 стакани дига бо илова кардум. Инам хел да ягон миска орда рехта маргарина айтюрка хушрӯ када мегзаронему, алраш мекунем. Инам хел орду маргарина баъди алараш када шудан разрихлител ванилина меандозем, 100 грамм сметана мерезем. Иҷа 200 граммаем, ҳамия нимша андохтам. тухмаш каста меандозем. Илоҷ боша сафедиша наандозем, то қазардиша андозе тамом. Не ки ман ҳайф меша гуфта ҳамаша андохтум рафт. Барои хамира алараш кадам перчаткии тоза пӯшидум. Анако хушрӯ када хамира омехта мекунем. аввал 2 стакан орд гирифтагӣ будум, ками кадагина ҳози бо 1 стакани дига андохтум. хушрӯ када хамира мешӯрем, на сахти бад биёяд, на сусти бад, нормални шава. Баниҷа кам таракша гирифта хеле хамира ду тақсим кардум, якташ калонаку, якташ майдатар. Хамири калониша ини формач када хушрӯ када ҳози тунук мекунем. Аввал сливочное масло мешакем ки тагушта начаспада баъди пухтан. баъд хамира ҳавор мекунем. Трезак шудае, ай берун овози дрел омадастай. Аму поёни подъезда устоо чӣ кори кардастан? Овози аму техникошон бромадастай. Инам хел хамира хушрӯ када ҳавор кардам. Баъд да холодильник варении чи зардолугӣ доштум. Шаварум зардолу овардам, кӯдакон нахӯрдам. Ба гирифтум варени тайёр кардам. Ҳами хелам бода холодильник истод, нахӯрдам, баам хали пирог тайёр кардам. 1 стакан варенияда 1 қошуқи калон кукурузный крахмал андохтум. Неки варения ками кадак бо 1 стакан дига гирифтум. Ам хали ҳар 1 стаканда 1 қошуқи илова мекунем. Баъди тайёр шудан ҳаму варения хеле камтарак сахтарак мекуна. Об шуда намереза. Инам хел 2 стакан варения рафтагиай 2 қошуқ крахмал андохтум. байну хамири зиётие ки буд ку ҳамия ози тунук карда хеле карзинача мекунем. Инам иҷа баъди хамира тунук када шудан махсуҷон камераи ма яҷиқидай куштай нафаҳмидам. Бахай баъди уже карзиначая бурида да болои пирог монда шудан ба яке дидум ки камера мурдагиай. Инам хел хамира тунук карда чи хеле кифоратуна ба ҳамун тарз ором метиҳен болои пирога. Инам хел пирога болоша ба ҳамин тарз оро додум. Зардии тухм нашакидам. Ҳами чӣ хеле ки буд ҳами хел мондум духовкада. Да 180 градус 1 соат мемонем, тайёр мешава. Инам хел пирогмон тайёр шудак, маззашам ба мазза ки хушрӯ омадагиай, видшам хушрӯяй необычный. Болошда ягон чӣ нашакидум. Гуфтум ку агар зардии тухм шаке хеле сурхак метова. Леки ма ҳеҷ нашакидум. Ҳами хелам ҳам видуш хушрӯ шуд, ҳам маззаш. Ина тарзи буридагиш. Аку варения сахти бад намекуна крахмалу, хай камтарак хеле мулоимтарак меиста. Лекин беҳад хушрӯ шудагӣ буд. Мешава ки айтани крахмал желатин андозен. Желатини ҳалолам ҳастай ку. Ма дӯст намедорам рости гап. Крахмал андохтум. Макарону пирога ҳардуша да 1 рӯз тайёр кардам. Инам хеле ҳавои бороние ки шудак ба мая хуши пухту паскни метия. Киам хеле да комментария нависен кани духтаракои хушрӯ. Ай интернет магазини Валбриз ини хеле капсула гирифтум барои либос шудан. Артикулша рӯи экран мондагиум дар кор боша гирен духтаро. Хеле пакетик даяй 3 в одном айда, да якташ кондиционерай, да якташ жидкое мыло, да яктай дигаш чи пятноводитель. Ина коробкаш. Инам хе салафанчаш кати мепартоен. Либоса тоза ки хушрӯ мекуна, ҳам бӯи хушрӯ дора. Барои шумам тавсия метиҳам.
ана иҷада боша ай компанияи америкаи барои хидмат ду чизои дар Корея гирифтум. Хостум шумондаям нишонтим дӯстони азиз, ҳамин маҳсулотҳои америкаи вообще качествашда гап нестай. Чанд сари сол шуд ман ай ҳамин истифода мекунам. И ҷаҳози гел для душ гирифтагиём, якта туш, баъд пудра гирифтагиём, духи шеро, духиш даку вообще гап нестай, аҷоиботай. байни кремоя ёша хай пешакӣ гирифтаи будум, ҳозир бо нишон додестам туна кремо рӯям ёшака ки хушрӯ мекунам. Хулоса беҳтарин ширкатай, маҳсулоташда гап нестай, барои шумоям тавсия метиҳам. Дар якум комментария ссилкаи телеграм-каналшона мемонам, дар рӯи экран номерои ватсапшона мемонам. хоҳишмандо марҳамат дароен, тамошо кунен, чизе ки дар Корея барои худтон харидорӣ кунед. Хайр дӯстони азизи ма, то навори оянда.